Саломи маро пазиред, бинандагони азиз ва ҳамаи онҳое, ки дар ин субҳи барвақт бозам аз Озодӣ Видео, канали Радиои Озодӣ дар Ютуб моро тамошо доранд. Умедворам, ҳафтаи нави кориро хуб оғоз карда бошед ва ҳатман ки чанд дақиқа бо мо хоҳед буд. Имрӯз душанбе аст, 8 апрел, ва қабл аз он ки ба хабарҳо таваҷҷӯҳ кунам, чун ҳамеша аз боду ҳаво мегӯем. Ҳавои имрӯзи Прага абрӣ пешбинӣ шуда, интизор меравад, ки рӯзона гармӣ 18 дараҷаро ташкил бидиҳад. Дар Москав ҳаво боронӣ хоҳад буд. Обу ҳавошиносон мегӯянд, ҳарорат ба 9 дараҷа мерасад. Дар Прага ҳавои абриву бебориш дар назар буда, дар Душанбе, узр, ҳавои абриву бебориш дар назар буда, дар ҷараёни рӯз ҳаво 23 дараҷа гарм мешавад. Дар идомаи мавзӯи обу ҳаво дар Тоҷикистон, Маркази обу ҳавосанҷии Тоҷикистон эҳтимоли боридани борони сахт ва омадани селро то 10 апрел пешгӯӣ мекунад. Ин ҳам дар ҳолест, ки боронгарии шадиди баҳорӣ дар охири ҳафтаи гузашта боис ба омадани сел дар чанд ноҳияҳои кишвар шудааст. Дар роҳи мошингарди Ванҷ Душанбе резиши санг дар қитъаҳои гуногун ҳаракати мошинҳоро боз доштааст. Дар айни замон роҳҳо куллан кушода шудаанд. Дар ноҳияҳои Мастчоҳ ва Спитамен, шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд сел қисман қитъаҳои наздиҳавлигиро пахш кардааст. Лоёба ба бахше аз хонаҳои истиқоматии сокинон низ зарар расонд. Дар шаҳри Турсунзода боришоти шадид сабабгори болоравии сатҳи об дар рудхонаи Ширкент шуд, ки дар натиҷа сел ба як хонаи истиқоматӣ, 11 сохтмони ёрирасон ва чор пул дар рӯстои Деҳвак зарар расондааст. Дар маҳалҳои офатзада комиссияҳои ҳолатҳои фавқулода кор мекунанд ва дар натиҷаи тағйиру боду ҳаво барфҳо дар кӯҳҳо об мешаванд. Мулоим шудани хоки зери барф дар теппаҳо метавонад сабабгори рониши замин шавад. Сатҳи оби рудхонаҳо боло меравад. Дар пайи боронҳои шадид хавфи лағзиши тарма, омадани сел ва резиши санг зиёд аст. Аз ин рӯ Кумитаи ҳолатҳои фавқулода бори дигар аз мардуми Тоҷикистон хоҳиш мекунад, ки аз сафар ба мавзеъҳои селрезу тармахез худдорӣ кунанд, муддате то эътидоли ҳаво ба кӯҳу доманкӯҳҳо ба қасди омода кардани ҳезуму алаф ё чарондани моли худ нараванд. Музокироти ҳайатҳои расмии Тоҷикистону Қирғизистон дар масъалаи таъин ва аломатгузории марз рӯзи 6 апрел дар Душанбе ба анҷом расид. Мақомоти тоҷик гуфтанд, дар гуфтушунид, ки беш аз 13 соат идома кард, ба пешрафт даст ёфтанд. Гуфтушуниди ҳайатҳои ду кишвар бо ширкати Азим Иброҳим, ноиби сарвазири Тоҷикистон, ва Ҷениш Разоқов, ҳамтои қирғиз, дар Китобхонаи миллии Тоҷикистон оғоз шуд ва то нимашаби 6 апрел идома кард. Ин музокирот паси дарҳои баста ҷараён гирифт ва хабарнигорон ба он роҳ дода нашуданд. Ҳайатҳо пас аз берун шудан аз толори китобхона бо хабарнигорон суҳбат накарданд. Азим Иброҳим дар суҳбати кӯтоҳ ба Радиои Озодӣ гуфт, дар музокирот пешрафтҳое ҳосил шудааст, аммо ӯ мушаххас аз пешравиҳо суҳбат накард. Муовини нахуствазири Тоҷикистон гуфт, музокирот дар фазои ҳамдигарфаҳмӣ ҷараён гирифт, вале як манбаи огоҳ аз раванди гуфтушунид мегӯяд, бо вуҷуди талошҳои зиёд ду тараф то ҳол натавонистанд дар масъалаи хатти марз ба фикри ягона бирасанд. Ҳарду ҷониб мегӯянд, дарёфти ҳалле, ки онҳоро қонеъ кунад, мушкил аст. Ҷениш Разоқов, ноиби сарвазири Қирғизистон ва раҳбари ҳайати ин кишвар, бо узри он ки меҳмон аст, нахост дар бораи гуфтушунид бо мақомоти тоҷик суҳбат кунад. Разоқов пештар дар танаффуси мулоқот ба суоли Радиои Озодӣ, ки ҳалли минтақаҳои баҳсноки марзӣ то куҷо расид, гуфт, коршиносон дар ин бора кор мекунанд. Қабл аз ин гуфта мешуд, ки коршиносони ду ҷониб гуфтушунидро як рӯз қабл оғоз карда, таҳри созишномаро ба ҷонибҳо пешниҳод намуданд. Барои иштирок дар музокирот дар масъалаи марзӣ аз Қирғизистон ҳайати на чандон бузург ба Душанбе омада буд. Аз Тоҷикистон дар ин музокирот намояндагони чанд вазорату идора ва раиси шаҳри Исфара ҳузур доштанд. Ин музокирот дар ҳоле баргузор мешавад, ки моҳи гузашта дар марзи Исфара бо Ботканд моҷаро бархост ва боис ба ҳалокати ду шаҳрванди Тоҷикистон ва захмӣ гардани беш аз 20 нафар аз ду тараф шуд. Барқдуздӣ сабаби муҷозоти чандин масъули шабакаҳои барқи Тоҷикистон шудааст. Дар ин бора Додситони кулли кишвар зимни баромадаш дар парлумон ҳисобот дод. Юсуф Раҳмон аз ҷумла гуфт, ниҳоди тобеаш ба истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ диққати хоса дода, бо натиҷаи санҷишҳои прокурорӣ 35 миллион сомонӣ маблағи истифодаи он барқарор карда шуд. Ӯ ҳамчунин аз исрофкории пул ва барқдуздӣ дар соҳаи мазкур гузориш дод, ки худи масъулин низ дар он даст доранд. Ҳолатҳои дуздӣ, сарфакорӣ ва истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ ва маблағҳои аз фурӯши он ба даст омада ошкор карда, аз ҷумла 22 корманди шабакаҳои барқӣ бинобар даст доштанашон ба ин ҷиноятҳо ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шуданд, гуфтааст Юсуф Раҳмон. Ин дар ҳолест, ки ахиран ширкати Барқи Тоҷик дар шарҳи бебарқӣ дар кишвар ишора ба қарздории мардум кард, ки ба иддаои ширкат ҳудуди 1 миллиард сомонӣ ҳаққи истифодаи барқро пардохт накарданд. Дар Тоҷикистон бештар аз як моҳ мешавад, ки интиқоли барқ бо маҳдудият сурат мегирад. Дар гузашта ва ҳоло мақомоти ширкати Барқи Тоҷик онро ба таъмир дар хатҳои интиқоли нерӯи барқ рабт медиҳанд. Нигоҳе меандозем ба хабарҳои байналмилалӣ. Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мегӯяд, аз бархурдҳои мусаллаҳона дар канораҳои пойтахти Либия, шаҳри Таробулс, нигарон буда, даъват мекунад ҳамлаи ба истилоҳ Артиши Ваҳдати Миллӣ, ки аз тарафи Халифа Хафтар раҳбарӣ мешавад, фавран мутаваққиф гардад. Вазорати ҳифзи тандурустии Либия иброз доштааст, ки рӯзи 7 апрел бар асари бархурдҳо дар канораҳои ҷанубии шарқи Таробулус 11 нафар кушта ва 23 тани дигар захмӣ шуданд. Нерӯҳои зери раҳбарии Хафтар, ки бар пояи ахбори расида таҳти сарпарастии Русия мебошанд, хабар медиҳанд, ки рӯзи якшанбе ҳавопаймоҳояшон канораҳои ҷанубии Таробулсро мавриди оташ қарор доданд. Нерӯҳои содиқ ба сарвазири Либия Фоиз Сироҷ, ки аз ҷониби ҷомеаи байналмилалӣ эътироф шудаанд, гузориш медиҳанд, ки бо ҳадафи пок намудани шаҳрҳои Либия аз ба истилоҳ таҷовузгарону нерӯҳои ғайришаръӣ амалиёти низомӣ роҳандозӣ карданд. Русия, Миср ва Имороти Муттаҳидаи Арабӣ аз нерӯҳои Хафтар пуштибонӣ мекунанд. Фурудгоҳи Отатурк дар Истанбул рӯзи шанбе кори худро қатъ кард. Акнун парвозҳо аз фурудгоҳи нави байналмилалии Истанбул анҷом хоҳад шуд, ки дар қисмати аврупоии шаҳр ҷойгир аст. Интиқоли таҷҳизот аз фурудгоҳи Отатурк ба фурудгоҳи нав рӯзи ҷумъаи гузашта сурат гирифтааст. Бино ба хабарҳо, 700 мошини борбар тақрибан 50 ҳазор тонна борро аз фурудгоҳи Отатурк то фурудгоҳи нави Истанбул бурданд. Дар фурудгоҳи нав беш аз 300 ҳавопаймои Turkish Airlines ҷойгир аст. Парвози нахустин аз фурудгоҳи нави Истанбул ба сӯи Анкара ва парвози охирин аз фурудгоҳи Отатурк ба самти Сингапур будааст. Фурудгоҳи нави байналмилалии Истанбул рӯзи 29 октябри соли 2018 боз шуд. Ба сохтмони он беш аз 11 миллиард доллар харҷ карданд. Мақомоти Туркия бовар доранд, ки фурудгоҳи нав дар мусофиркашонӣ дар ҷаҳон бузургтарин хоҳад буд. Ба қавли мақомот, фурудгоҳ қодир аст дар як сол ба 150 миллион мусофир хидмат расонад. Бармегардем ба хабарҳои Тоҷикистон. Рӯзи 5 апрел дар шабакаҳои иҷтимоӣ видеое нашр шуд, ки дар он дида мешавад, ки чӣ гуна кормандони мақомот кӯшиш доранд маҷбуран ду ҷавонро ба комиссариати ҳарбӣ баранд. Муаллифони видео навиштаанд, ки навор 5 апрел дар яке аз кӯчаҳои шаҳри Душанбе сабт шудааст. Тавре дар навор мушоҳида шуд, чаҳор нафар бо зур мехоҳанд ҷавонро ба мошин савор кунанд. Ба таври иҷборӣ ҷалби ҷавонон ба артиш тақрибан ҳар сол ба ҳангоми шурӯи мавсими баҳориву тирамоҳӣ даъват ба артиш сабт мешавад, ки бештар бо ибораи облава маъруф аст. Хидмат дар артиш яке аз масъалаҳои доғи ҷомеаи Тоҷикистон то ба ҳол боқӣ мемонад. Фаъолони ҳуқуқ мегӯянд, мушкилоте ба мисли зургӯӣ ва камбуди ғизо бисёре аз ҷавононро аз хидмат дилсард мекунад. Барои баъзе таҳсил дар донишгоҳ ва ё муҳоҷирати корӣ роҳи раҳоӣ аз хидмат дар артиш шудааст. Дар чунин шароит нақшаи даъват ба артиш на ҳамеша сари вақт иҷро мешавад ва ба қавли ҳомиёни ҳуқуқ, мақомот аз ҷалби маҷбурӣ ё худ облава кор мегиранд. Ҳуқуқдонҳо мегӯянд, баъди зиёд расонӣ шудани мушкили облава дар чанд соли ахир мақомот назорат аз риояи ҳуқуқи ҷавононро сахттар карданд, вале боз ҳам дар ҳар мавсим матбуот дар бораи ду ё се шикояти волидон хабар медиҳанд. Аз ҷумла дар Озодӣ Видео низ шумо метавонед гузориши ахирро дар ин замина тамошо кунед. Дақиқтараш, шикояти як модарро, ки мегӯяд, чанд рӯзи пеш писарашро аз рӯи облава ба артиш бурданд. Ин дар ҳолест, ки ба гуфтаи Дилором Шарофова, сокини шаҳри Душанбе, писараш Ҳадиятулло Носиров сарпарасти хона ва расман то соли 2022 аз хизмат озод буд. Наҷотдиҳандагон дар вилояти Суғд ҷавондухтари 19-соларо аз худкушӣ наҷот додаанд. Ҳодиса 5 апрели соли равон рух додааст. Ба бахши навбатдории воҳиди вокуниши сареи вилояти Суғд хабар расид, ки духтари ҷавоне мехоҳад худро ба дарёи Сир андозад. Наҷотдиҳандагон ба ҷои ҳодиса ҳозир шуданд ва ба онҳо муяссар гардид, ки духтарро аз об берун кашанд. Маълум шуд, ки ин ҷавондухтар сокини ноҳияи Ашти вилояти Суғд будааст. То омадани мошини ёрии таъҷилӣ наҷотдиҳандагон ба ҷабрдида ёрии аввалини тиббӣ расонида ва баъдан ӯро ба бемористон интиқол доданд. Ба гуфтаи Кумитаи ҳолатҳои фавқулода, дар гузашта низ кормандони онҳо чандин нафарро, ки бо қасди худкушӣ худро ба дарё андохта буданд, аз об берун оварданд. Ва як хабари хуби варзишӣ ҳам ҳаст. Комроншоҳи Устопириён, паҳлавони номдори тоҷик, дар мусобиқаи байналмилалии Гран При ҷудо, ки дар шаҳри Анталияи Туркия шоми рӯзи якшанбе, 7 апрел ба поён расид, дар рақобатҳо дар вазни зери 90 кило медали биринҷӣ ба даст овард. Комроншоҳи Устопириён, ки дар рӯзи охирини мусобиқа вориди сабқат шуд, бар асоси қуръакашӣ дар даври аввал озод буд. Ёдовар мешавем, Комроншоҳи Устопириён дар Гран-при ҷудо дар Анталияи соли 2017 медали нуқра ва соли 2018 медали тилло ба даст оварда буд. Таври сомонаи расмии Федератсияи байналмилалии ҷудо хабар додааст, дар Гран-при ҷудо, ки рӯзҳои 5 то 7 апрел дар шаҳри Анталияи Туркия баргузор шуд, 479 варзишгар аз 75 кишвар ширкат дошт. Тоҷикистонро дар ин мусобиқа ба ҷуз аз Комроншоҳи Устопириён боз чаҳор гӯштигир намояндагӣ карданд, вале ҳар чор дар давраҳои муқаддамотӣ аз рақибонашон шикаст хӯрданд. Ғолибон ва ҷоизадорони Гран-при ҷудо дар Анталия ба ҷуз медал бо ҷоизаҳои молӣ сарфароз шуданд. Барои ҷои аввал 3000 доллар, барои ҷои дуюм 2000 доллар ва барои ҷойҳои сеюм 1000 доллари Амрико супурда шуд. Ва чун маъмул дар ин қисмати суҳбат, бинандагони азиз, руҷӯъ мекунем ба қурби асъори хориҷӣ дар бонкҳои Тоҷикистон, ки аз сӯи Бонки Миллӣ барои имрӯз таъйин шудааст. Ба ҳамин тартиб, 1 доллар 9 сомониву 43 дирам, 1 евро 10 сомониву 60 дирам ва 1000 рубли русӣ 144 сомониву 30 дирам аст. Хуб, бинандагони азиз, бо сипос ба якояки шумо, ки то ин лаҳзаҳо моро тамошо кардед ва бо хабарҳои тоза аз Тоҷикистону ҷаҳон ошно шудед. Ман шуморо расо баъд аз 3 соати дигар бозам дар ҳамин ҷо мунтазир мешавам. То он дам рӯзи хуб дошта бошед.